яке аз бузургтарин нобиғаҳои ҷаҳонӣ дар ҳама давру замонҳо, олими машҳури тоҷик Абу Али ибни Сино буд, ки дар охири асри 10 ва аввали асри 11 зиста дар соҳаҳои ниҳоят гуногуни илм, хусусан дар инкишофи фалсафа ва тибби дунё саҳми босазое гузоштааст. Вай парвардаи муҳити фарҳангии Сомониён буд, вале қисми зиёди умри Абу Али ибни Сино баъди пош хӯрдани давлати мутамаркази Сомониён дар гирдоби ҳодисаҳои мудҳиши нимаи аввали асри 11 сипарӣ гардид. ӯ гоҳ чун табиби файласуф, баъзан ба сифати фақиҳу вазир, ҳатто замоне чун маҳбуси зиндонӣ ҳаёт ба сар бурда, чун надими хоси подшоҳону ҳокимон низ рӯзгор гузаронидааст. Аммо ӯ лаҳзае аз омӯзиш ғафлат наварзида, аз пажӯҳиш ва корҳои илмӣ фориғ набудааст. баръакси бисёр бузургони гузашта, ки аз зиндагии онҳо чизе маълум нест, саҳнаҳои зиёди ҳаёти ибни Сино амиқ маълум аст. ӯ худ саргузашти хешро ба шогирди вафодораш Абу Убайди фақиҳи ҷузҷонӣ имло кардааст. воқеаву ҳодисаҳои 25 соли ахири умри Абу Али ибни Синоро худи Абу Убайд, ки ҳамеша ҳамроҳи устод ва шоҳиди он рӯйдодҳо буд, навиштааст, ки ин имло ва навишта ба номи рисолаи саргузашт маълум буда, дар асли арабӣ ба тарҷумаҳо ба забонҳои гуногун чандин маротиба ба таб расидааст. ниҳоят ҳусайн қуръонро омӯхта, онро ҳифз намуд. дигар Абу Али лақаби шайх гирифт, зеро ҳар касе ки қуръонро аз ёд мекард, ӯро сарфи назар аз сину солаш шайх мегуфтанд. сипас Абдуллоҳ писари худ ҳусайнро аз мактаби ибтидоӣ гирифта назди муаллимони хусусӣ гузошт, ки онҳо асоси илмро ба ӯ омӯзониданд. писарча аз ҷиҳати ҷисмонӣ бенуқс, дар ҳусну хулқ зебо буда, зеҳни гиро ва истеъдоди баланд дошт, ки аз ин омӯзгорон ба ҳайрат меомаданд. дар он овон ҳусайнро падараш назди Абдуллоҳи Масоҳ, ки аз донишмандони соҳаи ҳисобу ҳандаса буд, ба шогирдӣ гузошт. Абу Али аз Абдуллоҳи Масоҳ дар андак вақт ҳисобу ҳандасаро омӯхта, махсусан дар ҳисоби Ҳинд моҳир шуд. ҳамон вақтҳо Абу Али дар пеши Исмоили Зоҳид ба омӯхтани тафсири Қуръон, ҳадиси паёнбар ва фиқҳ мепардозад, ки ин 2 сол давом мекунад. ба ҳамин тариқ Абу Али ибни Сино то 12-солагӣ дар тафсир, ҳадис ва фиқҳ маҳорат пайдо кард. гуфтан мумкин аст, ки таҳсили миёнаи ибни Сино ба охир расид. вай ҳамеша аз беҳтарин толибилмон буд. шеваи баҳс, одоби музокира, тарзҳои эътироз ба ҳариф ва ҳусни муҳовараро нағз омӯхта буд. истиқлоли фикр, вусъати андеша ва бо далел сухан рондан хоси ин навҷавони дар роҳи илм пешрав буд. дар масъалаҳои маслаку мафкура ӯ истиқлоли худро ҳатто аз падари хеш ҳам пинҳон нигоҳ медошт. баъди фаро гирифтани маълумоти миёна, ибни Сино аз пайи он мешуд, ки маълумоти худро такмил диҳад. вай 2 бор омӯзгори фалсафаро иваз кард. он солҳо ба Бухоро, ки пойтахти Сомониё буд, аз шаҳрҳои дигари мамлакат, ҳатто аз кишварҳои гуногун олимону донишмандони зиёде меомаданд, ки дар он миён муболиғони исмоилию қарматӣ ва ҷосусон низ буданд. алакай Абу Али дар 16-солагӣ чун як табиби ҳозиқ дар тамоми Бухоро шинохта шуд. ҳамчунин ба такмили дониши худ дар соҳаи илми фиқҳ, мантиқ, фалсафа, табиатшиносӣ, риёзиёт ва илми илоҳӣ баргашта, дар муддати 1.5 сол донишу малакаи худро дар ин самт мукаммал намуд. на фақат ақли расо ва қобилияти баландаш боиси пешрафти илмӣ ва маънавии ӯ мешуд, балки кӯшиши амиқ, сабру тоқат ва ҷаҳлу талошҳояш низ воситае буд, ки пирӯзӣ ва комёбиҳои маънавии ӯро такмил мекард. доир ба таҳсили илм худи Абу Али мегӯяд: ягон шаб пурра нахуфтаам ва рӯзона ба ҷуз омӯхтани илм ба коре машғул нашудаам. Абу Али то 18-солагӣ тамоми донишҳои расмӣ ва ғайри расмии замони худро фаро гирифта, назди бузургтарин олимони маъруфи давр маҳбубият пайдо намуд. Шайхурраис худ эътироф мекунад: чун ба 17-солагӣ расидам, аз омӯхтани ҳамаи ин илмҳо фориғ шудам. он рӯз дар илм беҳтарин ҳифзкунанда будам, имрӯз пухтатар шудам, вагарна илм якхел буда, аз он чизе дар ман дигаргун нашудааст.
ибни сино он вақт ҳақ дошт ки бигӯяд: аз қаъри гили сияҳ то авҷи зуҳал, кардам ҳама мушкилоти гетиро ҳал. берун ҷастам зи қайди ҳар макру ҳиял, ҳар банд кушода шуд магар банди аҷал. ногуфта намонад ки абу али ибни сино дар синни 57 солагӣ дар таърихи 1037 мелодӣ дар ҳирот аз ин ҷаҳон чашм мепӯшад. хушбахтона аз ин марди олиму фозил то замони мо мероси гаронбаҳое боқӣ мондааст.